маркази продюсери Luz Production тақдим мекунад. دخترمو میبریم نونوی تکی میپزن اطلاعات صحیح شرح واقعه‌های روز، خبر و گزارش‌های جالب و شنیدنی از تحولات تاجیکستان، روسیه و جهان در برنامه اطلاعاتی خبر همه روزه با پخش مستقیم از استودیوی مرکزی رادیو مهاجر. درخواست، پیشنهاد و یا اطلاعی دارید، پس می‌توانید با ما دوام 24 ساعت با شماره 8967 111 56 46 در تماس باشید. رادیو مهاجر، بگذار تا بگوید. салом шунавандагони азиз, шарҳи ҷамъбастии хабарҳои рӯзро аз студияи радиои муҳоҷир мешунавед. соат дар Москав 18:20. дар студия Сомон Азизӣ ва Баҳриддин Собиров. аз соли 2016 инҷониб дар ҷумҳурии Тоҷикистон 16 ноябр ҳамасола рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. дар ин рӯз дар ҳама гӯшаву канори Тоҷикистони маҳбуб чорабиниҳои рангоранг мисоли ҷамъомадҳои идона, илмию фарҳангӣ ва варзишӣ баргузор мегардад. ҳамчунин 16 ноябри соли 1994 бори нахуст Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди халқу ватан савганд ёд карданд. дар ҳамин сол аввалин конститутсияи Тоҷикистони соҳибистиқлол ки дар райпурсии умумии халқӣ якдилона қабул шуд, шакли идораи Тоҷикистонро ба шакли ҷумҳурии президентӣ табдил дод. дар санаи 16 ноябри соли 1992 дар қасри арбоби шаҳри Хоҷанди Бостонӣ иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон давлати 12 баргузор гардида буд. ин иҷлосияро мардуми тоҷик ҳамчун иҷлосияи таърихӣ медонанд, чун вазъи ҳуқуқи он дар ҳифзи идораи миллӣ нақши бориз гузоштааст. шумо барномаи хабарро мустақиман аз радиои муҳоҷир шунида истодаед. идомаи хабар. туркия 21 гумонбари узвияти доишро ба тоҷикистон мефиристад. ҳукумати туркия гуфтааст ки наздик ба 1000 нафар аз гумонбарони боздоштшуда ба узвият ё ҳамдастӣ ба доишро ба кишварҳояшон ихроҷ мекунад. рӯзномаи ҳуррият навиштааст ки 959 нафар ихроҷ хоҳанд шуд ва аз инҳо 21 тан ба тоҷикистон, 82 кас ба узбекистон, 10 тан ба қазоқистон ва 23 кас ба қирғизистон, инчунин 11 нафарро ба афғонистон фиристода мешавад. мақомоти туркия гуфтанд ки ҳамчунин 99 нафар ба русия, 17 тан ба олмон, 3 нафар ба ҳолланд ва 2 нафар ба фаронса ихроҷ мешаванд. аммо бештари теъдоди наздикии 300 нафар ба ироқ ихроҷ карда мешаванд. ҳамчунин дар байни гумонбарони боздоштшуда ҳамбастаи ба доиш ҳамчунин 4 нафар аз Украина буданд. дар хабар гуфта мешавад ки як бахши умдаи ин афродро ноболиғон ташкил медиҳанд. аъзои ҳакамони байналмилалӣ номи ҷоизагирандагони ҷавононро аз иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон карданд. ҷоиза Сотрудничества дебютов номгузорӣ шуда аз соли 2008 инҷониб ба шоирон, адибон, омӯзгорон, табибон, ихтироъкорон, кормандони соҳаи илму фарҳанг ва варзишгарони то синни 35 солаи давлатҳои иттиҳоди мустақил тақдим мешавад. номзадон барои ҷоизаи мазкур 26 нафар аз 8 кишвар буданд. имсол ҷоизагирандагонро намояндагони Озарбойҷон, Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдова, Русия ва Тоҷикистон дар бар мегирад. меҳри нигори Рустам, сарояндаи ҷавонон бо истеъдод, имсол намояндаи Тоҷикистон шуда соҳиби ҷоиза гардид. дар назар аст ки маросими ҷоизаспорӣ рӯзи 9 декабри соли 2019 дар шаҳри Бреси ҷумҳурии Беларус сурат бигирад. идомаи барномаи хабарро шумо аз радиои муҳоҷир шунида истодаед. таври Азия плюс хабар медиҳад навбатдории озмоишии низомии мушаки С-300 Русия дар Тоҷикистон. дастаи низомии дифои мушаки С-300 ҳавзаи марказии ҳарбии Русия аз 1 декабр ба навбатдории ҷангии озмоишӣ оғоз мекунад. таври дафтари матбуоти ҳавзаи марказии ҳарбии Русия хабар медиҳад. дар ин бора фармондеҳи нерӯҳои ҳавза генерал-полковник Александр Лаппин иттилоъ додааст.
дивизиони мушакии дифои ҳавоие ки бо низомҳои С-300 мусаллаҳ аст аз 1 декабр ба навбатдории ҷангии озмоишӣ шурӯъ мекунанд. айни замон корҳои омода кардани мавқеи ҷойгиркунии техника ҷараён дорад ки то охири моҳи ноябр бояд ба анҷом расонида шавад, шаҳр додааст Лапин. моҳи октябр пойгоҳи низомии 21 Русия бо низомҳои мушакии дифои ҳавоии С-300 мусаллаҳ шуд. техника ба қаламрави кишвари мо тариқи роҳи оҳан интиқол дода шуд. вазифаи асосии дивизион таъмини ҳимояти иншооти пойгоҳии низомии 201 Русия аз воситаҳои ҳамла аз фазо ва кайҳон, ҳамчунин дифои зидди ҳавоии амнияти дастаҷамъии минтақаи Осиёи марказӣ мебошад. ҳайати дивизион фарогири қариб 30 адад техника аз ҷумла нуқтаи фармондеҳӣ, дастгоҳи партоби мушак, муайян кардан ва пайгирии ҳадаф, ҳамчунин мошинҳои таъмини фаъолияти низомӣ аст. идомаи бахши хабариро мустақиман аз радиои муҳоҷир шунида истодаед. дар ноҳияи всеволожскии вилояти Ленингради Русия гурӯҳе аз ноболиғону ҷавонон ба як муҳоҷир бо корт ҳамла карданд. бино ба иттилои дафтари матбуотии сарраёсати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия оид ба шаҳри Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград шахсони ҳамлагар ноболиғон ва ҷавонони аз 15 то 19 соларо дар бар мегирад. онҳо ба як марди муҳоҷир ҳамла намуда ӯро бо корт захмӣ карда ва аз ӯ телефон, пул ва либосиашро гирифта аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд, вале ба полис муяссар мешавад ки шахсони ҷинояткорро зуд дастгир кунад. айни ҳол шахси маҷрӯҳ ки бо ҷароҳатҳои гуногун дар беморхона бистарӣ аст, табибон вазъашро вазвин арзёбӣ мекунанд. полиси вилояти Ленинград исм ва ё шаҳрванди кадом давлат будани шахси маҷрӯҳро эълон намекунад ва танҳо ҳамин маълум аст ки ӯ мард ва 38 сол дорад. аз рӯи ҳодисаи мазкур мақомоти тафтишотии вилояти Ленинград бо аломати моддаи 162 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия ғоратгарӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. барномаи хабарро идома медиҳем. дар Петербург корти электронии муҳоҷиро ҷорӣ карданиянд. соли гузашта наздики 350 000 корти муҳоҷирати тасдиқкунандаи бо мақсади кор ба Петербург омадани шахси сарҳадро гузашта дода шудааст. тибқи маълумот барои соли 2018 аз ин миқдор ҳудуди 236 000 нафар ҳузури худро қонунӣ карданд, яъне касоне ки патент гирифтанд. дар ин бора дар мусоҳиба бо раиси кумитаи муносибатҳои байни миллатҳо ва татбиқи сиёсати муҳоҷирати шаҳр Олег Капитанов хабар додааст. на ҳамон вақт муяссар мешавад ки дар бораи фаъолияти муҳоҷирон маълумот дарёфт кунем, қайд кардааст Капитанов. аён аст ки қисмате аз онҳо дар вилояти Ленинград кор мекунанд ё ба Москав ва дигар минтақаҳо мераванд, лекин аз ин минтақаҳо низ қисмате аз муҳоҷирон назди мо меоянд. лекин мо бояд донем ки дар қаламрави шаҳр чӣ қадар муҳоҷирон ҳузур доранд ва ба чӣ кор машғуланд. ин барои он ҳам лозим аст ки корфармоҳо ҳуқуқи онҳоро поимол накунанд. муҳимаш он аст ки ин низом ягонаи электронӣ мешавад ва ғайр аз ин мо дар бораи корфармоҳо маълумот мегирем ки ба ошкор кардани қонуншиканиҳо аз ҷониби онҳо имкон медиҳад. шаҳр додааст Олег Капитанов. қайд мекунам ки баъзан қонуншиканиҳо барои ба вуҷуд меоянд ки ташкилотҳои муҳоҷиронро ба кор қабул кунанда на ҳамеша аз тартиботи муқаррар кардашуда зимни кирои коргарони хориҷӣ огоҳанд. шахсони воқеие ки тобистон муҳоҷиронро ба кор дар бӯстонсароҳояшон даъват мекунанд, бояд ба таври дахлдор ин муносибатҳои меҳнатиро ба расмият дароранд, лекин ҳеҷ касе ин тавр рафтор намекунад. аз кай ҷорӣ шудани корти электронии муҳоҷир маълумот дода намешавад, лекин мегӯяд Олег Капитанов ояндаи наздик шаҳр соҳиби низоми шаффофи роҳандозишудаи назорат аз болои муҳоҷирони кориро соҳиб мешавад. дар назар аст ки он бештар воридшавии маблағҳо аз ин ҳисоб ба буҷети шаҳр низ мусоидат хоҳад кард. сатҳи ҷинояту ҷинояткорӣ дар Москав аз ҳисоби муҳоҷирон кам гардидааст, иброз доштааст дар як нишасти машварати шаҳрдории Москав Сергей Собянин. нишондиҳандаҳои сатҳи ҷинояткорӣ аз ҷониби муҳоҷирон дар пойтахти Русия аз соли 2010 дида 2 маротиба кам ба назар мерасад. аз охири солҳои 2000 ва дар муқоиса бо соли 2010 шумораи ҷиноятҳои мисоли роҳзанӣ, авбошӣ дар Москав 5 маротиба, рабудани воситаҳои нақлиёт ва ғорати манзилҳои истиқоматӣ 4 баробар ва ҷинояти одамкушӣ 2 баробар кам шудааст. иттилоъ додааст шаҳрдории Москав дар шӯрои машваратии пойтахти Русия оид ба пешгирии ҷинояткорӣ. чоряки ҷиноятҳо ба ҳиссаи муҳоҷирон рост меомад. пас ҳозир ҳиссаи онҳо то 14% поин рафтааст. лекин шумораи ҷиноятҳое ки аз ҷониби ҳар гуна шахсони ба шаҳри Москав омада содир мешавад бетағйир боқӣ мемонад, иброз доштааст Собянин.
طبق اطلاع مسئولان این زمان مسکو در قطار 40 شهر امن و بخطر دنیا شامل است. шунавандагони азиз, мегузарем ба хабарҳои фарҳангӣ. Номи зеботарин духтари соли Осиё эълон шуд. Зеботарин духтари Осиё дар соли 2019 Лалиса Манобан интихоб гашт. дар Осиё рӯйхати 100 нафар зеботарин духтарони қурра дар соли 2019 пешкаши ҳамагон гардид. Онро портали фароғатии TCC Азия нашр кард. рейтинг аз ҳунармандону актёрон, сарояндагон ва дигар ходимони фарҳанг иборат аст. дар садри феҳрист зодаи Таиланд Лалиса Манобан, овозхони 22 сола, репсаро, модел, рақоса ва узви гурӯҳи маъруфи Blackpink дар Кореяи Ҷанубӣ қарор дорад. зинаи дуюмро сарояндаи ҷопон Сакура Мияваки ишғол кардааст. мақоми сеюмро ба боз як овозхони кореягии гурӯҳи Blackpink Дженни Ким муносиб донистанд. ба ҷои чорум ҳунарманд актрисаи чин Анҷела Ян Ин сазовор гардидааст. дар зинаи 16-ум ҳунарманди Исроил Гал Гадот низ зикр шудааст, ки баъди нақшофарӣ дар филми Чудо женщина ва Лиги справедливости маъруфият касб кард. актёр аз чин Сяо Ҷан зеботарин ҷавони Осиё эътироф шудааст. дар охири нашри хабарӣ маълумотро дар бораи вазъи боду ҳаво ба саҳматон мерасонем. рӯзи 16 ноябр дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он ҳавои тағйирёбанда бебориш гуфта мешавад. ҳарорат рӯзона 10-15, шабона 6-8 дараҷа гарм мешавад. дар Москав бошад 16 ноябр ҳаво 4-5, шабона 1-3 дараҷа гармиро дар бар мегирад. дар Санкт-Петербург пагоҳ рӯзона боришро дар назар аст. шабу рӯз ҳарорати ҳаво мӯътадил нигоҳ дошта шуда, ҳарорат 2-3 дараҷаи гармиро дар бар мегирад. дар шаҳри Ростов-на-Дону рӯзона ҳавои гарми офтобӣ буда, ҳарорат 6-11, шабона 3-7 дараҷа мебошад. ҳаво дар Екатеринбург нисбат ба рӯзҳои гузашта каме мӯътадил шуда, ҳарорат рӯзонаю шабона 1 дараҷаи гармиро фаро мегирад. дар Красноярск бошад 16 ноябр барф меборад. хунукии ҳаво 18-22 дараҷа рӯзона, шабона 17 дараҷаи хунукиро дар бар мегирад. шунавандагони гиромӣ, дар вазъи ҳама боду ҳаво ба шумо таби хушуболидаро таманна дорем. то нашри навбатии дигар, бале, соати 20 шоми ғарибон мустақиман аз радиои Муҳоҷир. интизор шавед, бо мо бошед. шабатон хуш.